ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. дӯстон хуб ҳастед? тенҷи алом баракатум ки дар ватани азиз ҳастем, дар шаҳри Файзобод. ин Файзободи каҳна ҳисоб мешавад. гиле аму раҳе ки тарафи бигем ғарму Файзободи нав тақсим мешавад. аҳамай деҳаи чӣ буд номи ҷака? боғи мирӣ. хулоса ки ҳам як апашкаи мо хонаоша дар савдо мондаги 5 дар хона. Хона якама бибини ин меҳмонхонаи 4 та иҷа мақсад оз шуморо нишон метим. Нархи навош арзон ай. Ба ҳамаи арси агар ки бачаҳое ки дар Россия муҳоҷиро дида истоде, ба арси 1 миллион мешавад. 6 сотиқ заминиш хати бародаро. Чӣ дора? Тахта дора. Тахта дора барои мақсад соз кардан. И апа дига зурш наст. И тёр караге барои чӣ меган? Сарпачалаш меган. Хулоса ки уҷа бояд фақат шифира бизани халос. Дига апа зурш нарастай. Кадмет бачаҳо 1 миллион дори. Ба суми тоҷикӣ 190 мешава. ва 190 сомонӣ 190 ҳазор сомонӣ, ну ба арси 1 миллион ҳисобш кардем. Хай бо айну ман газане 10 ҳазор сомонӣ ягон сум арзонш мекунад. Хуб дӯстони азиз, бибине инаҳа ин меҳмонхона як. Хуб инҷа ки медрой коридор ина бародар бисмилlah. Ина як дар хонаи гадаҷа, ина як дар хонаи гадар инҷа, як дар хонаи гадар инҷа. И ваят ҳайка иҷа. Дӯстон ба як чиз фаромӯш накунед ки бибинед инҳо ба як дар овози харҷун як ҳангасти хара гӯш кунед. Бачаҳои ғариб ҳам ба симин блок рост кардаги, ҳам ба кирпич барои гармии хонаро нигоҳ доштан, хонагӣ нигоҳ доштан дар ино кирпич карагиам бародаро. Ба ҳам хотир масъалаша фикр накунед ки ҳамаш ина чӣ меган поястиш рехтагӣ, фақат тахтара мемуни. Тахта дора, фақат тахтара мемуни. Шифритни кара хиту бухаре. 6 сотиқ замин кадме бача нафар ҳасте. Чикор мекунед? Занг мезанед, айнуни бобоҷон салом мегиред ва ҳамин хонаро харидорӣ мекунед. Плюс ин дӯстони азиз, ина бо иҷа чӣ меган? Қамиш меган. Як мошин реги дига иҷа рехтагӣ тайёр ай. Хуб, хонаро ман айду ябори нишонӣ сангам дора. Кадме ки агар бо ягон сохтмони карагӣ. Ин 6 сотиқ замин айду ҷидо мешавад па? Ай, яъне ки ин хона замини чисина? Ин ҳамин замини ҳамин апа ҳаст. То пеши мошини моро, ай пеши мошин ҳам хел то замин, ин ҳам хел бародари азиз 6 сотиқ замин. Ина ҳамсояҳо зиндагӣ карда истодиан. И ов ай ҷо меябад. Не ай бола ов меяна калафои. Ина ов ҳамсояҳо зиндагӣ доранд бачаҳо. Кадмет ки ай ҳамин Файзободи хонаи фурӯши 180-90 мега хай бо арзонтар мегираш. Ва руси акбор чӣ ман гуфтам ки 1 миллион бо мақсад чақ меша 1 миллион шам 180 меша 190 меша бзи. Хулоса ки хонаи фурӯши тайёр, фақат меандозӣ зиндагӣ мекунӣ. Мошин шароито тинҷ, раҳи нозанин. Ман ҳозир қарор дорам дар Файзобод. Ман ба худ ҳозир омадам то ҳамҷара раҳи асвара. Убарта мактаб садик чӣ меган? Садик мегум. Мактаб, магазино, ҳама шароито шаҳин. Баъд чанд ҷоя масҷидтон? Дази мактаб аям. Боз ай дар пеши мактаб, масҷидам дар пеши мактаб. Хуб, боз навора панкне, кадмет ки мақсад ай Файзободи кӯна, Файзободи нав. Медунед деҳаи мирӣ, бо ман дар рӯи экран менависам. Ва рақамҳои модар дар рӯи экран илтимос, кадмет ки имконияти харидан надорӣ, ғам надӣ ки мардум зиндагӣ дорам. Мегем вақти бозию муқоми ман шумо нест. Боз такрор мекунем. Тахтао полни ҳастан, апа? Тахтао рекашам бо доре бо ман. Чиш мегам тари бо да пешай чӣ мемонанд ку тари пачифрам доре? Пачифр хулоса тайёр ай. Пачифршам ина тайёр буде дӯстон. Пачифрш тайёр ай, плюс ин рекав страпир ёшам тайёр ай. Фақат тинка надори тамом. Фақат шифр мехари, сағарадор мезани хонаро рост мекунӣ. Паноҳ ту ба худо, рақамҳоро дар рӯи экран илтимос навора пан кунӣ. Чӣ ноҳияи Файзобод, деҳаи мирӣ. Хуб бародаро. Боғи мирӣ, деҳаи боғи мирӣ. Ина 5 дар хона меҳмонхона ва 4 та иҷа ист. Ба иҷа худат иҷа чӣ мекунӣ? Ой қама гуфтам як кам аз ин ишам ҳаст. Иҷа метунӣ оғил мекунӣ, туалет мекунӣ, баъд бо кори худат алохона мекунӣ. Паноҳ ту ба худо, рақамҳо дар экран. Ассалому алайкум.